синфи 5-6 мехондам, яъне қадди ман тез давид. Бародаро мехостанд ки биё ягон карате, ягон чи машқ кун, худатро дар берун тоқавак бигардиям, муҳофизат мекунӣ гуфта ҳавасманд мекарданд. Баъд муҳорибаҳои танбатан омадам, аз намуди бокс мусобиқаи шаҳрӣ шуд, иштирок кардам. Ринги бокс дигар хел буд, яъне худамро ба ец фикр кардам, ба еци ҳақиқӣ, яъне варзишгари ҳақиқӣ дар ҳамон намуди бокс худамро ҳис кардам. Баъд хостам ки фақат бокс машқ кунам. Мураббиам гуфт ки биё все равно тура мезанад гуфт. Мада нагла ҳаме гапа гуфтагиянд, все равно бой мети, биё лучше Тоҷикистон равем гуфт. Ман гуфтам ки не, мада гордости варзишӣ аст, гордости спорт дорум ман. Майла мара бизана дар ҳамон ринг ман биғалтам, лекин ман мебурам мезанам гуфтам. Ман намерам гуфтам, ман бокс мекунам гуфтам. Буромадам ринг худаш нишон дод. پزنده هم هست، همین ای دستش هم خورش های هر خیلی میتوند، شیرینی ها بسیار وقت شیرینی ها میپزند، بسیاری وقت همون شیرینی هاش هم بسیارتر همون میخوره. ду духтар я 3-4 бачара задагием, рости гапша гӯям, задагием сахт бо ҳамин хел сахт зиқ шидем ки ӯ бачаҳо моро куштанда дажи тайёр буданда, ҳамин санг кати зад, сарда зад ки наминҷа гизад. бой мети як кишта мебурӣ, ин чизда зиқ шидан дар кор нест. бой додӣ, значит ту кам меҳнат кардагӣ, ягон хатогӣ шудагӣ, омада бо сахттар машқ кардан дар корай, дар зиндагӣ бой додан мада мотиватсия мешавад.